28 феврал таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар кори маҷлис нахуст дар бораи стратегияи миллии арзёбии сифати таҳсилот дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2044 гузориши вазири маориф ва илми Тоҷикистон Раҳим Саидзода шунида шуд. таъкид гардид ки стратегияи миллӣ ба такмили раванди таълим равона шуда ба таъмини сифати таҳсилот мусоидат мекунад ва барои иштирок дар арзёбии байналмилалии сифати таҳсилот замина мегузорад. сифати таҳсилот бо дар назардошти таъмини шароити мусоид барои таълиму тарбия, иқтидори кадрӣ, адабиёти таълимӣ ба қобилияти зеҳниву физиологии тарбиятгирандагону хонандагон мутобиқ, воситаҳои таълимӣ, маводи методию аёнӣ, инчунин аз худкунии барномаҳои таълимиву тарбиявии мувофиқ ба талаботи стандартҳои давлатии таҳсилот мавриди арзёбӣ қарор мегирад. сарвари давлат супориш доданд ки вазорати маориф ва илм, идораҳои дахлдор ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ барои амалисозии стратегияи мазкур ва бартараф намудани камбудиҳои ҷиддии соҳа тадбирҳои мушаххас андешида ҳамасола то 1 феврал ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот диҳанд. сипас лоиҳаи созишнома миёни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати Федератсияи Русия дар бораи таъсиси парки саноатӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ ва қабул шуд. дар идомаи маҷлис барномаи солимгардонии маҳфузгоҳҳои партобҳои коркарди маъдани урандор дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2030 ва барномаи омӯзиши касбӣ ва бо кор таъмин намудани маҳкумшудагон ва шахсони аз адои ҷазо озодшуда барои солҳои 2025-2030 муҳокима гардид. гуфта шуд ки мақсад аз таҳияи барномаи солимгардонии маҳфузгоҳҳои партобҳои коркарди маъдани урандор дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2030 ин идома додани корҳои зарурӣ, муайян намудани иншооти зарардида ва ба пуррагии безарар ва солимгардонидани мавзеъҳои аз истеҳсолоти коркарди уран зиёндида дар ҷумҳурӣ мебошад. барномаи омӯзиши касбӣ ва бо кор таъмин намудани маҳкумшудагон ва шахсони аз адои ҷазо озодшуда барои солҳои 2025-2030 бошад ба мақсади фароҳам овардани шароит ва муҳайё намудани имконият барои ба касб омӯзиву шуғл фаро гирифтани маҳкумшудагон ва шахсони аз адои ҷазо озодшуда таҳия гардидааст. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иҷрои босамар ва татбиқи амалии нақшаву барномаҳои номбурда ба вазороту идораҳои дахлдор дастуру супоришҳо доданд. дар фароварди маҷлис сарвари давлат доир ба рушди бахшҳои гуногуни соҳаи саноат аз ҷумла саноати кӯҳӣ, насоҷӣ, афзун намудани коркарди ватании канданиҳои фоиданок ва маҳсулоти кишоварзӣ бо роҳи зиёд кардани иқтидорҳои иловагии тавлиди нерӯи барқ аз ҷумла аз манбаъҳои нерӯи сабз таъмин намудани истиқлоли энергетикӣ ба масъулин супоришҳои мушаххас доданд. ҳамчунин вобаста ба иҷрои масъалаҳои маҷлиси навбатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастурҳои қаблии роҳбари давлат, амалисозии нишондодҳои паёми президенти кишвара ба маҷлиси олӣ, омодагии ҳамаҷониба ба истиқболи сазовори ҷашни байналмилалии Наврӯз ва 35-солагии истиқлоли давлатӣ дастуру супоришҳо дода шуд.